салом алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. Нури дида тоҷи сар. имрӯза навори мо сар мешавад. инам хеле раҳои аҷоиб. хостум каме баҳри шумо навор кунам дӯстони азиз. ману ганҷина ба сари документ рафта истем. соат мода 10 кам 7:20 автобус меояд. мо қати ганҷина хостем раҳбур кунему дигари остановка мо равем. ай пеши хонумо хеле дуртара камтарак хостум раҳ бигардам. ай хона данишастана бовар кунен ҳама хемонда мешай. ҳавои тоза прогулка беҳад нағз. духтури ман куҷо надиста ганҷина мерам гуфта буд. гуфтум барвақт нахез хоб кун. леки духтарам гуфт ки ман мерам. хай қатим гирифтам. ин акамо талқамона кафонд дайчи дарога гуфта бовар кунем. я ҳава хай тарсидам. гуфтум тамом ки боша ай пуштмон омад. ина я остановка пеши хона мо будагӣ дуюм остановка буд. ина духтари ман мега саҳаро ман машқ мекунам медавам. ина мо ҳам бу параи раҳ мегзарем. беҳад мошино движениш бисёрай. ганҷина зерку кнопкая зеркари ина раҳи мошид мо ҳам гузашта истем. ира бине ремонт карда иста будам. чихех шурӯъ кардам. даоҷа ранге ки германияда дида будам ам хе чизора даиҷам будай. китоба мегирӣ иска мекуда мешинӣ мехонӣ. хак мо китобхонам нестем. ҳози асри 21 ҳама телефон қатияй. чихех шурӯъ шида иҷо ремонта тамом кардиям. духтарам мега иқабез ман будавам. худоҷоне дӯстони азиз даиҷа боша ман ана як корзинка харидам. корзинка дорум ба няравак иҷада барои фаберлик бороша ҳамара отдельна мекунам. ина даиҷа якум и барои хидмай гелма медозам. баъд шампуньма медозам. хай дандоншувак. баъд мицеллярования вода барои краскара тоза кардани. баъд даиҷа гелма медозам. баъд сиворотка медозам. ҳамаш барои борои фаберликай дӯстони азиз. ина и шоткама медозам. ина и духтаро медонанд барои чай. ина ира медозем ва дандоншувакма медозам. ина даиҷа боша ҳамаш борои фаберлик. як отдельна корзина гирифтам. як хоҳарам пурсида иста буд ки чӣ хели шампун гуфтӣ. ина шампуне ки беҳад нағз ботаника. ина ана меша бигӣ беҳад шампуни хубай хоҳарҷон. даиҷа боша духтарои азиз мо ҳозир ана компот мекунем. имрӯз ман банкоша шуштум. слива овардам ай магазин арзон будай. баъд як 2-3 кило гирифтам. ман ки банка маҳкам кунак надорам. барои ҳамин хеле банкҳои резбавой гирифтам. 1 литра да 9 шуштам. ба фикрам 9 мешавад. ҳозир иёрама ҳамара ана ай чи файлда ҳамара медӯшонам банкора барои микробаш мурдан. даиҷа бошад анаи кришкаҳои усолам усол корбаз кардагиам. ина бисёр одамо усол мара савол додан ки кӯҳна қатӣ мешавад. ина ман ҳамео қатӣ мекунам. ина ҳамаша шуштам. агар саҳари худо хоҳад медӯшонам. ина даиҷа бошад дӯстони азиз ман нав имрӯз харидам. як донаш 7 рубл. неки иёра ман ҳоли истифода намебарам. дигар чизода истифодааш мебарам. барои ҳамин бо нагӯям ки надоштаи гуфта дорум. шукри худо просто худам исриф нашавад гуфта аввал кӯҳнаома истифода мебарам усолара.
укарат айвел бирис ҳамира заказ кардаги будам. Насиб боша пага дадам компота медишонад, не ки дадам мекунам, ман ёрдам мекунам, барои ки дадам беҳад банкои зур мекунам, барои ҳамин имсол ман да ёрдам чӣ ҳаста, ману дадам мекунем. Насиб боша ина да кастроли нав чӣ мекунем акамо компот. ина духтарои азиз даиҷа боша ман да банка 3 қошиқи калони калон қатӣ шакар дохтам. ина даиҷа ҳамин ов ки ҷӯшид ёро ҳамин хел медозему мегирем. дадам ҳамунҷо дохта уже ман успед накардам навор карданда. ҳамин ов ки ҷӯшид дар кастрол мегирем, ҳамин хел медозему ба ҳамон дина чизи нишон додагим чаври мегирем чӣ мегирем ҳаваи қатӣ мегирем ва баъд даиҷа 5тагӣ медозем. ина даиҷа боша ман дохтам дар банкҳо 5таи. ҳозир мерем успед кунем агар навор мекунам. ина духтаракои хушрӯ ай болош оврехтам. ман 2 намуд слива гирифтагӣ будам. яташ уқарангаш хушрӯ нашид, ина иш неки беҳад субсурхи хушрӯ. тавҷа магазинда 2 намудаш мондагӣ буд, иш кам мондак. хайч гап не, имрӯз мерам бо ягон ҷора мебинам, боша агар бо ай ҳамо сирхако мегирам, бояд 10 таи дига маҳкам мекунем. худо дадаҷон ма баракат яки ина ай омадагӣ шумо компотора сар кардем. агар не усол ман компот кардагӣ набудам. он рӯз ман ин банка қапак ма чапана қапидам. ина ин хеб дай, ина хеле карда мебардорем. бобош кор кадастай, бобоша ғам нате. ина духтаро ира бояд 1 сутка печондамонӣ, барое ки дадам мега и дона дора, барои ҳамин бояд 1 сутка беста. инам хеле хушрӯ печонда мондем. пага бега мекушаем мебинем. даиҷа боша дӯстони азиз, ин рӯзи дига ҳай, ин влоги ман влоги 2-3 рӯза ҳай. муҳаммадҷонов ба фанду фиреб овардам, мӯйсаракоша пас карда истам. ана муҳаммадҷонов гуфтам биё магазин мебарамад, лекин сартарошхона овардам, мӯҳоша пас кардем. қатӣ бачаҷон хостам дар хона худам пас кунам, ростӣ мошина надорам, барои ҳамин гуфтам хая бори дига бирам, ана насадкои чандум қатӣ мекунад, чихе мекунад, як бори дига бинам. гуфтам насиб боша дафъи дига як мошина мехарам, мӯйсарошона дига худам айҷа пас мекунам. имрӯз рафтам дӯстони азиз, саҳари қатӣ пасобиада супоридам. пасобиёра ай 3 то 7 солара ва аз 8 то 17 солара, лекин нагуфтанд ки чанд сумай. дар насибмон чанд сум боша ҳавая мегузаронанд. боз як чи дигара пурсидам, духтаро даиҷа гуфта буданд ки ана пули губернаторский метия. ростӣ рафтам, гуфтанд ки ту гудакот иҷа таваллуд шудагӣ нестай, барои ҳамин мо тура наметием, бо тимболи гудакои ту 2016 буда майда. ура мегафт чени ҳамин таваллуд мекуниву ҳамин то 12 моҳа ана мегириш, агар нагирӣ дига намедодям. барои ҳамин гуфтанд ки туда наметием. ана чанд духтаро гуфтам бира ай ҳамон супор государственный капитал. рости рафтам надоданам. баъд нашоти ана мад капитал пурсидам, гуфтам и чандум гудакам даҳай. гуфтанд и дуюм гудакат да. ба ман гуфтам ки аз сеюмашда наметием. ба гуфт ки сеюмашда иҷа таваллуд шудагӣ нестаю. бо гуфтанд 2020 ису таваллуд кунӣ, бо даболош дабавка мекунем. баъд хостам барои многодетни я удостоверение гирам. ростӣ рафтам ва ё рӯзи душанбе сешанбе кор мекарданд. барои ҳамин насиб кардагӣ боша рӯзои душанбе ё сешанбе мерам, ҳавая месупорам. ҳамин рӯз беҳад бисёр давтоз карда будам барои документҳо. дӯстони азиз, бисёр корома ҳал кардам. худоро шукр, ҳоли рӯзи душанбе сешанбе бо мерам. насиб боша мондагиҳошам тоғрӣ мекунам. дар шаҳри мо дар Россия
250 рубл ай майда кора мекардиян, 300 рубл ай калонура. Меган ягон ҷоша фасон кунам бароша пешои гушоша. Гуфтам не дар кор нестай. Гуфтам амхе обычниша кунем. Ина даиҷа боша ману Муҳаммадҷон ай сартарошхона буромадем. Фикс прайс дуромадем, иқа харид кардем. Пятёрка дуромадем барои банка маҳкам куним. Ана камбудиёра кардем. Насиб боша пага дадам қати ҳардумон варени мекунем. Компот мекунем. Слива қати слива арзон будай.